баъзе аз одамон кори хайр ва савобро танҳо барои дар чашми мардум худнишондиҳӣ кардан мекунанд. яъне коре ки дар он ғайр аз савоб ба онҳо фоидаи дунёӣ наорад, онро намекунанд. ба мисоле ҳастанд дар моҳи рамазон барои худнишондиҳӣ рӯза мегиранд. онҳо рӯза гирифтанро танҳо дар нахӯрдану нанӯшидан мебинанд. вале ҳамаи мо медонем ки рӯза гирифтан танҳо нахӯрдан ва нанӯшидан нест. мо бояд дар моҳи рамазон аз корҳои бад даст бикашем ва даст ба корҳои хайр бизанем. қисми навбатии филми «Дунёи Асрор» дар ин бора бо номи «Савоби Рамазон». ҷон ба наздикии моҳи шарифи рамазон аст ва рӯза гирифтан дар кор, намоз хондан дар кор, вагарна мардум ба мо чӣ мегӯянд? мушкиле неста. ҳамин саҳар соати 3 мехезем, мехӯрем ягон чизар мард то фақат бигардем. ҳеҷ проблема неста. мардум ҳеҷ намедаха, медонад ки мо рӯзадорем, ҳеҷ намехӯрем дар чашми мардум. баъз шояд фикр мекунем шом ягон рӯз мо мерем дақиқи мардум мегардем, ҳамон дига ҳеҷ намегам. ора намин намози шом да мерем, харобеда мерем, қадам мардум мехунем, мегардем миёем. ҳамон мардум дига чӣ мегӯяд? фикр мекунад ки мо ҷо дести мардум рӯзадор. салом алейкум. ваалейкум салом. инсон бояд медонед ки барои худомӯзии рӯза нагирад. шумо оё медонед ки рамазон ва рӯза гирифтан чӣ савобҳо дорад? мо ҳам медонем ки яъни субҳ шом ҳеҷ чиз нахӯрем. хуб гӯш кунед маро агар ин тавр бошад. яке аз савобҳои рӯза гирифтан ин аст ки яке аз дарҳои биҳишт раён ном дорад, ки аз он дар танҳо рӯзадорон дохил мешаванд. ғайр аз рӯзадорон дигар ҳеҷ кас дохил намешавад. ва замин бояд дар моҳи рамазон ғайр аз рӯза гирифтан мо бояд аз корҳои бад даст бикашем ва бояд корҳои савоб кунем. яъне чӣ корҳоро мекунем, чӣ кор бояд накунем, инро ба ман мефаҳмед? яъне бояд аз корҳои хато даст кашем. мисол яке аз корҳои хато ин дурӯғ гуфтан аст, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд ҳар он кас ки дурӯғ гуфтан ва амал кардан ба дурӯғро тарк намекунад, барои худованди мутаол ҳоҷате нест ки худ рӯши худро қатъ намояд. яъне агар мо дурӯғ гуфтанро бас накунем ва бо дурӯғ гуфтан кор карданро бас накунем, пас ҳоҷат нест ки мо рӯза гирем. яъне аз субҳ то шом мо чизе нахӯрем, рӯзаи мо қабул намешавад? рӯзаи шумо қабул мешавад, вале бояд боз ба азами ин корҳои савоб кунед ва аз корҳои бад даст бикашед. боз яке аз хубиҳои рамазон ин аст ки дар моҳи шарифи рамазон ҷинну шаётин ба занҷир кашида мешаванд. дест як дақиқа ист. вақте ки дар моҳи шарифи рамазон ҷинну шаётин баста шаванд, аз чӣ гуна гуноҳ мекунем? мо чӣ кор гуноҳ мекунем? мақсад агар шайтон моро ба роҳи бад набарад. бале рост мегӯед. шайтон боис мешавад ки инсон кори хато кунад, вале мо бояд донем ки инсон ғайр аз шайтон боз душмани дигаре дорад ки онро нафс гӯянд. агар мо нафси худро идора карда натавонем, пас нафс моро идора мекунад ва дар моҳи шарифи рамазон низ ба корҳои хато даст мезанем. барои ҳамин набояд ҳама гуноҳҳое ки худ мекунем ба сари шайтон занем. мо бояд нафси худро идора карда тавонем, вагарна нафс моро идора мекунад. аз шумо миннатдорам ки ба мо ин кор фаҳмидем. намедонистем ки савоби рамазон аст. аммо то ин вақт инсон мақсадан масҷид намерафтем ва фире мекардем мардумро ва худнишондиҳӣ мекардем ва барои савоб ин корҳоро намекардем. хеле хуб бародар, ҳеҷ гап нест. аз мо танҳо як фаҳмондан боқӣ ҳидояткунанда худованд аст. шабноҳои худо боша бародар. истед номатон чиз буд? номи ман исматулло. ҳай ҷураҷон, ина фаҳмидем ки чӣ хелра рӯза гирем, чӣ кор кунем, чӣ кор накунем. раҳмат ба ҳамаронам ки моро фаҳм меравед. дар зиндагӣ бисёре аз мо ба корҳои хато даст мезанем ва ба хости худованд пайдо мешавад инсонҳое ки моро аз кори хатои худ огоҳ менамояд ва роҳи ростро нишон медиҳад. бале дӯстони азиз, расидем ба поёни яке аз қисматҳои филми «Дунёи Асрор». чунин ҳодисаҳо дар зиндагии мо таъсире мерасонад ки роҳу равиши моро барои як зиндагии пурсамар иваз мекунад, ҳатто зиндагии шуморо.
алейкум дӯстони азиз. Шухеле ки шумо қисми аввали филми Дунёи Асрорро дидед. Агар ба шумо ҳам филм маъқул шуда бошад, лайка фаромӯш накунед ва дар комментарий фикрҳои худтонро нависед, то ин ки мо дигар серияҳои ҳамин кинорам давом дода мегирем ва барои тамошо кардани қисми дуюм ва дигар қисмҳои ҳамин филм ба канали худи ҳамин филм Дунёи Асрор дар омада подписатсия кунед ва зангулачаро зер кунед. ҳар як қисме ки кино мебурояд ва шумо хабар меравад, шумо озод тамошо кардан метавонед.